Если честно, тамошабинои хали салфеткара дар ҳаёти умрам якум бор дидам. Ин аҷаакша мебинем, шумо метонанд ки дар ягон жилескаи кухнитон кашол кунен ва аз ана инҷаш мешава ки ҷои ҳуйкунӣ дорад. Бисмиллаҳир-роҳманир-роҳим. Ана михе ҳуйкунена истифода барен. Дар дарунаш 40 дона дорад. Нигоҳ кунен, аки и кадом рола бозӣ мекунад. Ман якташа мегирам. Ана михе меиста кашол карда ранги салфеткаи обычно истифодаш мебарен. Но и многоразовый. Ира метонен чанқа истифода барен. Ҳар ди тарафаш рабочий. ҳангоми дар об тар кардан хаф пайдо мекунад. Ба ягон средства шумо ниёз надорен. баъд шумо метонен ҳам мева шӯен, ҳам посуда шӯен, ҳам кухнитона уборка кунен, ҳам тори устал, кафел, фарқ надорад. Универсальная салфетка барои кухниҳои мову шумо. Шумо бовар накардена? Марам бовар накардам. Биёен проверка мекунем ки чихе аки и ба ягон средства ҳама ҷора тоза мекардад. ира мегӯям хетар мекунӣ ва ини халиш мекунӣ. Реально диден? хафои дасти мара диден? Просто да об тар мекунӣ, тада ягон средства дар кор несте. Бу абсолютно надора, без запах. Ира бинен чихе хаф кард. Дига мо да чӣ дар корай? Конечно, ба ихали маҳсулот бизнес карданам осонай. Мо фикри бори нава намекунем. Айтани мо ҳар як каталог компания зиёда ай 20 намуд новинка мебарора ки бозам кори ҳар як консултанти, ҳар як коргари командаша осон мекунад. барои заказ кардани чунин салфетка ва ҳамкорӣ шумо ҳама вақт метонед ки ба ман муроҷиат кунед.